браузер ва дар адреси браузер менависем ngn.tg. баъди ба сайт дар омадан чӣ ки дар боло мебинем получить номер пахш мекунем ва дар ин ҷо мо бояд регистрация кунем. чӣ ки дар ин ҷо мебинем фамилия менависем аввал аз рӯи паспортон бояд нависем. ва баъд чӣ ки дар ин ҷо эмайл гуфтагия яъне почтаи электронӣ навистан дар кор. почтаи электронитона бинависен, бояд кор кунад почтатон барое ки смс дар ҳамон меяд. ҳар ка почтаи электронӣ хича бинависа, бо амира нанависем. хоб дальше инҷа бояд чӣ кор кунем? хоб рақамҳои телефон, дар ҷа рақамҳои телефонро менависем. агар дар Русия бошем +7 хати рақамҳои телефонтонро менависем. ва дар ин ҷо боз серия ин номер паспорта. хоб рақамҳои паспортро менависем. дар ин ҷо адрес регистратсияро бояд нависем. мисол дар куҷози айни ҳол зиндагӣ дорем. Москва. баъд инҳоро навистан, хоб дар ин ҷо бояд копияи паспортмона загрузит кунем. вибирайте файл пахш мекунем. баъди вибрат кардани копияи паспорт пешакӣ сурат гирем монем барои вибрат кардан аз галерия. хоб дар ин ҷо чанд варианти номера интихоб кардан аст. мисол астай варианти бесплатнаш астай, яъне дар ин ҷо рақамҳои бесплатна вибр мекунем. баъд астай рақамҳои $1, $5, $10 ва $25. ёш чӣ хел бигем камтар нисбат ба бесплатни шакли, чӣ хел бигем зуртарай меган, крутояй чиай. хулас мо хайнем бесплатнаш вибр мекунем, як номера фарқ надора. баъд дар ин ҷо чӣ хеле ки картинкада нишон додагия рақам ёки ҳарфҳои англисӣ хати ҳамиёро менависем. С, З, Д ва 2. баъди ҳамаша навистан боз як бор проверка мекунем ҳамаи даниётона. вақте ки ҳамаша навистагӣ бошен наҷада пахш мекунем получить номер. баъди получить номер пахш кардем дар рақамҳое ки навистем дар ҳамо код активатсия меяд, ҳамро бояд анаҷада нависем. хоб боз боҷа мехонем ки чи код активатсия бил вислан на ваш мобилни телефон ин дар адреси яъне ки дар эмайлтона мерафтай. хай агар рақамҳои телефонро навистагӣ бошен шарт нест дига ай эмайлтон яъне ай почтатон дар омада кода бигирен. хоб пахш мекунем отправить. ҳозир мо эмайл медуроем ку кани чиёро бояд мода нишон доагия мехонем ва логин паролтона дар поштатонам равон мекунам, дар рақамҳои ҳамин россиятонам, рақамҳое ки дар вақти регистратсия нависта будем. хоб ҳозир мо почта медуроем. хоб бародаро ждат мекунем дар муддати 24 соат бояд мода дар рақамҳои россиямон, рақамҳое ки ҳангоми регистратсия нависта будем, логин паролмона равон мекуна ёки дар почтамонам равон мекуна. хоб ман видеоро ҳозир паузада мемонам. баъде ки смс омад, логин парол яъне омад, бо видеоро давом метем. бародарои азиз, видеоро давом метем. чӣ хеле ки мебинем баъди 1 ё 1.5 соат мада дар рақамҳои телефонам неюд, дар почтам сообщение омад. намедонам ай чӣ сабаб бошад дар рақамҳо равон накардан. хулас дар почта омад, мана регистратсияи маро қабул кардан ва мада номер NGN ва парол додан. хулас просмотр баланс 610 рушодка, голосовой почта 620 рушодка. акнун мо чӣ кор мекунем? медуроем Play Market. дар Play Market менависем NGN Intercom ва установка мекунем.
بعد установка кардан пахш мекунем открит. ва дар инҷо якумда рақамҳои engine-мона менависем, дуюмда парола. баъди рақамҳои engine ва парола навистам пахш мекунем дале. хеле ки мебинем мо аллакай дар engine регистрация кардем. дар боло баланс нишон додагай ва зарегистрирован. хоб барои да шод партофтан метавонен ай киви кошелоктон партоен кадоме ки дора. киви кошелок медроен, оплатит медроен ва дар боло поист аст. поистда менависен engine англиси хати ва тамом худаш аллакай мебирояд ки engine интерком. шумо engine интерком вибр мекунем. мумкин дар оҷа кодиш навистагӣ боша, агар ки набоша коди engine интерком 42 ва далши рақамҳои engine-тона менависен. чӣ хеле ки дар ин амҷа нишон додагай ма ҳами ин рақамҳоро нанависен, рақамҳои худтона менависен. хулас рақамҳои engine-тона менависен, кодиш 42, агар ки набошад 42 ҳатман менависен, агар ки бошад далши ҳамин номероро менависен тамом. ва чанд суми партофтанӣ бошем вибр мекунен мепартоен. через терминалҳои киви ки боша мерен ҳаминҷа терминалда, рӯи ҳамун терминалда сета функсия, якумаш оплати услуги бафкирам, дуюмаш киви кошелока пополнит кардан, сеюмаш хая функсия дига. шумо оплатит услуги медроен, баъд дар поён зарубежни платежа бафкирам тариқи байрақҳои давлатҳо мондагиай ҳавайда медроен, баъд дар оҷа Таҷикистон вибр мекунен ва дар оҷа ҳамаш меброяд. операторҳои Тоҷикистон ва ҳамин engine-ҳо ҳамаш меброяд. шумо engine интерком вибр мекунен, рақамҳоро менависен ва шод мепартоен. рости ман ҳозир шод намепартом, проверка намекунам, барое ки ман пеш гап мезадам ба ҳами овоз ништияк буд, ягон жалб кардагӣ набудам ай болои ҳами. ман пеш гап задам, даже у вақт телефонам 4G набуд, 3G буд, сеташ хушрӯ гап мезадам бе кандани овоз. баъд плюси программа дар ҳамия ки шумо дар инҷа метавонед конференсия кунед. мисол ягон ошнотон хати Тоҷикистон гап задесте, метавонед ҳатто игаша бо гирен конференсия кунед. ин плюси программаи бародаро. хоб ман просто ира барои бисёриҳо наистам дар комментария, ира барои ҳамо видео кам ки бинан чӣ хеле регистрация мекунанд engine интеркома. бародаро, агар видео маъқултон шуда бошад лайк монед, дар канал подписатсия кунед. боз дар оянда видео урокҳои нав мешава. хайр, то видеои оянда дар понои худо бошед.